бо ҷангу хархашаҳои рақибон дар футбол дигар касе он қадар ҳайрон намешавад. ҷанг мекунанд, якдигарро ҳақорату тила медиҳанд, бо корти зарду сурх ҷазо мегиранду тамом. Ана ҷанг миёни футболбозони як даста ин кори дигар аст. Бисёр футболбозон эмоцияи худро натавонистанд идора кунанд ва бо ҳамдастаҳои худ ҷанг ҳам карданд. мо барои шумо бархурдҳои ҷолибу диданӣ миёни футболбозони як дастаро пешниҳод мекунем. аз шумо танҳо дастгирӣ кофист, ки кори мо боз ҳам пешрафт кунад. тамошо мекунем. Тешейра ва Артуғоғлу. Мо аз ҳама бархурди тозатарин байни футболбозон оғоз мекунем. Дар бозӣ миёни Галатасарай ва Гиресунспор ҳимоятгари мизбонон ногаҳон бо ҳамдастаи худ ба ҷанг хест. Бозингарон дар бораи чизе бо ҳам баҳс карданду Артуғоғлудаҳони ҳамдастаашро маҷбурӣ бастанӣ шуд. Барои ин кор легионери бразилӣ Галатасарай Артуғоғлуро тела дод ва бар рӯяш чанд маротиба зарба ҳам зад. Бозингаронро дарҳол ҷудо карданд, вале ВАР талаб кард, ки довар ин ҳолатро аз назар гузаронад, чунки ин гуна рафтор аз рӯи қоидаҳои футбол нест. довар ҳолатро аз нав диду Тешейраро аз майдон хориҷ кард. Сарпарасти навори мазкур ширкати 1x ба шумор меравад. Дар 1x регистратсияи осон пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаҳои канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFood. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Адебайор ва Бентнер. Замони мағлуб шудан барои Арсенал чизи ғайри қабул буд. Ҳар як нокомӣ монанди дарди сахте барои лондониҳо ба шумор мерафт. Соли 2008 Арсенал аз ҳама ҷиҳат нисбат ба Тоттенхем пешсаф буд. Дар дербии Лондон дастаи Тоттенхем ҳамеша ба ҷои дуюм буд, вале дар полуфинали ҷоми Англия ба таври ҳангомавӣ дастаи Арсен Венгер аз рақиби сарсахти худ бо ҳисоби 5-1 шикаст хӯрд. Бозингарони Арсенал Адебайор ва Бентнер, ки ҳамеша зуд ғазабӣ мешуданд, аз алами зиёд миёни худ хархаша карданд. Ҳамааш аз он сар шуд, ки вақти зарбаи кунҷии рақиб онҳо миёни худ мавқеъро тақсим карда натавонистанд. Пас аз чанд лаҳза кор то ҷое расид, ки бозингари данягӣ мушти хеле хубе ба рӯяш хӯрду аз бинияш ҳам хун мерафт. баъди бозӣ бошад Эммануэл аз ҳамдастааш узрхоҳӣ кард, вале ин сабаб шуд, ки дар даста нофаҳмиҳо зиёд шавад. оқибат Адебайор бо ин кораш гуфти гапҳо сарашро хӯрд, чунки ӯро фурӯхтанд. Лорис ва Сон. Дар бозӣ бо Эвертон байни бозингарони калидии дастаи Тоттенхем низоъ сар зад. Пас аз анҷоми қисми якум дарвозабон бисёр асабӣ шуда мехост Сонро занад. Сабаби ин амалкарди бозингарон номаълум аст, вале тахмин кардан мумкин, ки ба дарвозабон бозии Сон писанд наомада буд. Лорис худаш қайд карда буд, ки ин ҳодиса ба номуси футболӣ алоқа дорад. Гриффин ва Фуллер. Гол хӯрдани даста бештари вақт сабаб мешавад, ки дар дохили ҳайат муноқиша сар занад. Вест Хэм баъди иштибоҳи ҳимоятгари Сток Сити гол зад. Аз ин гуна бозии хатти ҳимоя Гриффин ғазабӣ шуда Фуллерро ба рӯяш зад. Албатта довар ин ҳолатро нодида нагирифт ва Гриффинро аз майдон ронд. хулоса Сток Сити 10 нафара монд, вале онҳо дар ин бозӣ вазифаи худро иҷро карда тавонистанд. Бекфорд ва Дойл. Соли 2016 дар чемпионшипи Англия вақти Престон бо Шеффилд бозӣ мекард, футболбозони мизбонон байни худ ҷангу садобаландӣ мекарданд. довар истода напурсид, ки кӣ гунаҳгор асту кӣ бегуноҳ. якбора ҳардуи онҳоро бо корти сух сарфароз кард. Ин сабаб шуд, ки Престон бо 9 бозингар бозиро идома диҳад. барои ин амалашон ба Бекфорд ва Дойл ҷоиза ҳам бояд дода шавад. ҷоизаи Дарвин. Рибери ва Робен. Ин ду ҳамлаварони Баварияи Мюнхен яке аз беҳтаринҳо дар солаи охир ба шумор мераванд. онҳо дар дили ҳимояи дилхоҳ даста тарсро ҷорӣ мекарданд. усулашон бошад дарси хубе барои бисёриҳо буд, чун дигар бозингарон ин ду футболбоз фикри худро аввалин дараҷа мекарданд. гуруснаи голҳо будан сабаб шуд, ки онҳо дар полуфинали Лигаи Чемпионҳо муқобили Реал Мадрид бо ҳам ҷанг кунанд. дар яке аз ҳолатҳо баҳс миёни онҳо барои зарбаи ҷаримавӣ сар зад. дар ҳолати дигар бошад, вақти бар раздевалка рафтан қариб буд, ки занозанӣ ҳам кунанд. дигар бозингарон сабаб шуданд, ки вазиятро ором кунанд. хушбахтона баъди ин ҳодиса онҳо забон як карданд ва мо медонем, ки чӣ хел онҳо оштӣ карданд. Рибери бар Робен силкаи наворҳои канали 11 бозингарро партофт то наворҳои ҷолибро аз ҳамон ҷо тамошо кунад. Робен баъди тамошои видеоҳо фаромӯш кард, ки бо Рибери гапҳояшон гурехта буд, чунки 11 бозингар баҳри тамошобинони худ ҳамеша кӯшиш мекунад. дастгирии шумо сабаб мешавад, ки навору видеоҳои дар оянда мекардаи мо боз ҳам ҷолибтару диданӣ шаванд. хайр.